салом тамошобинони гиромӣ, барномаи дунёи варзишро пешкашатон мегардонем. дар оғози барнома мехоҳам аз онҳое ки моро пайгирӣ мекунанд изҳори миннатдорӣ намоям. барномаро оғоз мекунем. криштиану роналду пас аз нокомӣ дар ҷоми ҷаҳон сухан кард. криштиану роналду иброз медорад ки ғолиб шудан дар ҷоми ҷаҳон барои Португалия орзуи калонтарин дар фаъолияти ман буд. хушбахтона ман бисёр ҷоизаҳои байналмилалӣ аз ҷумла бо Португалия гирифтам. ман барои он мубориза бурдам. дар тӯли 16 сол ман 5 маротиба дар чемпионатҳои ҷаҳон ширкат карда дар паҳлӯи футболбозони бузург бозӣ кардам. ман ҳамаи ҳастиамро додам. мутаассифона дирӯз орзу кӯтоҳ шуд. аз ҳад зиёд вокуниш нишон додан ҷоиз нест. ман фақат мехоҳам ки ҳама бидонанд бисёр гуфта шудааст, бисёр навишта шудааст, бисёр тахминҳо, вале садоқати ман ба Португалия як лаҳза тағйир наёфтааст. ман ҳамеша яке аз онҳое будам ки барои ҳадафҳои умумӣ мубориза мебурдам ва ман ҳеҷ гоҳ аз ҳамкасбонам ва кишварам пушт намегардонам. ҳоло дигар чизе барои гуфтан надорам. ташаккур Португалия, ташаккур Қатар. орзу зебо буд, дар ҳоле ки давом мекард. ҳоло интизор шудан лозим аст ки вақт мушовири хуб шавад ва ба ҳама имкон медиҳад ки хулосаи худро барорад, навиштааст криштиану роналду. президенти фифа Ҷанни Инфантино ба марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 баҳои баланд дод. ман ҳама бозиҳоро дидам ва ба қадри имкон сода ва возеҳ гӯем ин беҳтарин марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон дар таърих буд. барои қисми боқимондаи мусобиқа хеле умедбахш аст. бозиҳо бо сифати аъло дар стадионҳои зебо баргузор мешуданд. тамошобинон низ аҷиб буданд. ба ҳисоби миёна беш аз 51 000 нафар, гуфт президенти фифа. президенти ла лига мехоҳад ки Лионел Месси ва Криштиану Роналду ба ла лига баргарданд. ба ӯ суол пешниҳод шудааст ки кадом бозингарони ҷоми ҷаҳониро дар ла лига дидан мехоҳед. ӯ чунин ҷавоб гардондааст: мехостам ки Месси дар ла лига бошад ва ман мехостам ки Роналду баргардад. бозгашти Месси аз он вобаста аст ки ӯ чӣ қадар мепурсад, ман намедонам. ман мехоҳам ки ӯ баргардад, аммо ҳама чиз аз он вобаста хоҳад буд ки оё Барса метавонад бозингаронро фурӯшад ё аз даромади дигар низ, гуфт Хавер Тебас. бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид бо арзиши 72 миллион евро футболбози 16 сола харидорӣ кард. бисёре аз бошгоҳҳои беҳтарини Аврупо барои Филиппе Энрикеи 16 сола мубориза бурданд, аз ҷумла Барселона, Париж Сен-Жермен ва Челси, аммо футболбоз Реал Мадридро интихоб кард. ба гуфтаи Фабритсио Романо, футболбоз ба испаниҳо 72 миллион евро арзиш хоҳад дошт, ки аз он 60 миллион евро ҷуброн ба Палмейрас ва 12 миллион еврои дигар пардохтҳост. бразилиягӣ танҳо пас аз 1.5 сол тобистони соли 2024 вақте ки 18 сола мешавад ба Реал Мадрид меояд. то он вақт ӯ дар Палмейрас бозӣ карданро идома медиҳад. шаҳрномаи Реал Мадрид то соли 2030 амал мекунад. интизор меравад ки созишнома дертар эълон шавад. роҳбарияти Париж Сен-Жермен бо Криштиану Роналду нияти шаҳрнома ба имзо расониданро дорад. президенти Париж Сен-Жермен Носир Ал-Хелайфӣ имкони харидории ҳамлагари португалӣ Криштиану Роналдуро баррасӣ кард. дар ин бора хабаргузории Sky Sports хабар додааст: бо се бозингаре ки мо ҳоло дар ихтиёр дорем, Месси, Неймар ва Мбаппе, ин хеле душвор аст. бо вуҷуди ин ман ба ӯ ҳама чизи беҳтаринро мехоҳам. Роналду футболбози аҷиб аст, гуфтааст Носир Ал-Хелайфӣ. қаблан хабар дода шуда буд ки Роналду метавонад ба дастаи Арсенал гузариш кунад. ёдовар мешавем ки ҳоло Роналду пас аз қатъи шаҳрнома бо Манчестер Юнайтед бошгоҳи муваққатӣ надорад. Неймар новобаста аз нокомӣ дар ҷоми ҷаҳон беҳтарин нишонзани тими мунтахаби Бразилия шуд.
Бразилия дар даври якчорниҳоии ҷоми ҷаҳонии футбол 2022 аз тими Хорватия ба таври ҳангомавӣ шикаст хӯрд. Яке аз голҳоро дар ин рақобат ҳамлагари бразилӣ Неймар ба самар расонид. Ин голи 77-уми ӯ дар ҳайати мунтахаби кишвар ба ҳисоб меравад. аз рӯи ин нишондод Неймар рекорди Пелеро, ки дар ҳайати тими миллӣ 77 гол дорад, такрор кард. дуруст аст ки бразилӣ афсонавӣ ин корро дар 92 бозӣ анҷом додааст. барои Неймар бошад 124 бозӣ лозим шуд то ин нишондодро такрор кунад. Неймар инчунин голи ҳаштумашро дар ҷоми ҷаҳон ба самар расонид. Серхио Рамос пас аз шикасти Испания дар ҷоми ҷаҳон ҳам дастахояшро дастгирӣ кард. ҳимоятгари дастаи Париж Сен-Жермен Серхио Рамос пас аз тарки тими миллии Испания аз ҷоми ҷаҳонии 2022 пас аз зарбаҳои пеналти дар бозии даври ягаштфинал бо Марокаш, ки бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд, андешаҳояшро дар инстаграмаш иброз дошт. имрӯз ман аз ҳарвақта бештар бо парчам, кишвар ва бозингаронамон фахр мекунам. Испания гум намекунад, балки меомӯзад. Испания меафтад, пешпо мехӯрад, аммо бархоста боз пеш меравад. мо қавитар бармегардем. қаблан хабар дода шуда буд ки сармураббии мунтахаби Испания Луис Энрике аз мақомаш истеъфо додааст. ҷойгузини ӯ дар ин мақом Луис де ла Фуэнте, собиқ сармураббии тими мунтахаби зери 21 солаи Испания гардид. дар Қатар аллакай ба нест кардани варзишгоҳ шурӯъ карданд. Қатар ба хотири ҷоми ҷаҳон аз 974 адад контейнер варзишгоҳ бунёд карда буд. ҳанӯз мусобиқа ба охир нарасида, варзишгоҳро ба нестӣ расониданд. дар ин майдон 7 бозии ҷоми ҷаҳонии футбол 2022 баргузор шуд. шурӯъ аз 8 декабр дар иншоот техникаи сохтмонӣ ворид шудааст ва ба кандани иншооти гирду атроф ва худи варзишгоҳ машғуланд. мухлисон ба майдон меоянд, то ки пеш аз он ки он комилан аз байн равад, акси хотиравӣ мегиранд. ин варзишгоҳ, ки дар Доҳа аз контейнерҳои боркашӣ сохта шуда буд, рисолати худро ба анҷом расонид. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дунёи варзиш. то барномаҳои дигар, тансиҳату хонаобод бошед ва саҳифаи моро дар YouTube пайгирӣ намоед.